салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хуҳарони азиз. Хуш омадед ба канали Ҳамнабо. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, бисёр суханҳои муҳим аст. Ба ҳамин хотир аз шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки видеоро манъ кунед. ҳатман дар видео якта лайк гузоред. Видеоро дар имотон, WhatsApp, Facebook ҷое ҳаста якм панг кунед. солимии шумо солимии миллат аст. безарурат берун набароед. дар хона бошед. ба хотир дар бораи карантин гуфтем гап мезанем. айни ҳол дӯстони азиз, қарор баромадагӣ нест дар бораи карантин, вале беаҳамиятӣ кардему гаштанро давом додем дар кӯчаву хиёбонҳо. Ин ба зарари ҳар яки мову шумо аст. бале, паника кардан дар кор нест, вале гуфтанд ки дар ватани азизи мо ҳамин беморӣ ҳаст. аҳлу оиларо хабардор кунем ки мисол ҳамин чиз ҳаст, биёед якдигарро муҳофизат кунем, яъне ки дар карантин шинем. Ин карантин ҳар як мо ҳам дар хориҷа ҳастем. мисол тӯли як моҳ мешавад ки модам карантин аст, вале берун баромадан иҷозат ҳаст. Берун баромадан иҷозат ҳаст, вале мо худ намебароем то зарур набошем. ба ҳамин хотир дӯстон каме сабр мекунем, иншоалло ки ҳамаш бо нағз мешавад мисли пешина. ва агар хоҳед мисли пешина озоду хушу хушбахт гардед, танҳо чикор мекунем? Карантинро риоя мекунем. биёед ҳама каса дар карантин мешинем дар ватани замон, алал хусус падару модароне ки 65 боло ҳастанд. ба ҳамин хотир ваё бояд бисёртар эҳтиёт кунанд. имрӯз дӯстони азиз рӯзе аст ки ҷои хафашавӣ нест. то як муҳлате ки ҳаст, мисол ҳамсояён ки хештавор фикр мекунем ки наздик нашаванд. ин ҷои хафагӣ нест, танҳо барои саломатии ҳар яки мо аст. саломатӣ аз Аллоҳ амонатист ба мо. барои ҳамин амонатро бояд мо хиёнат накунем ва амонатро нағз нигоҳ дорем. фикр мекунем ки ба фоидаи ҳар яки мо аст. карантинро бояд худи мо эълон кунем, на ба зурӣ. карантин гуфтагӣ нест, танто ҳол биёед мо худро муҳофизат кунем ва карантин кунем худамонро. яъне ки дар хона нишинем то вақте ки зарурат набошад. як нафар аз ҳар хона, мисол як нафар барояд ҳамон чанд кило картошка мегирад, чанд кило пиёзе ки мегирад, метавонад ки худ танҳо биёрад ба хона. ба ҳамин хотир дӯстон, шарт нест 10 нафар рафта, шояд аз байни ҳам 10 нафаре ки мисол мерем як ҷо харид кунӣ, мисол яктаи шумо дар ҳамин чиз худо нигаҳ дорад, аз байни ҳамин 10 нафар яки шумо дар хеш шавад, чикор мекунед? Ба ҳамин хотир як нафар дӯстон аз ҳар хона мисол чӣ коре мекунем, мисол чӣ хариде мекунем, як нафар харид кунем дӯстон. ин кифоя аст. иншоалло ки ҳамаи чиз аст дар шукронаи худованд. шукр мекунем ки тинҷию оромӣ аст. маълумот додагиянд ки мисол 2 сола захира дорем, яъне бе ташвиш ҳамон кас наро орд, мисол рӯған, дигар хӯрокҳое ки мисол 10 солатона нагирем дӯстона. мақсад бачаи зурастон ки ҳамн чӣ хел ки мисли пешина мекунем, ҳамн хел мақсад кунем. фикр мекунем кифоя аст. шарт нест мисол воҳимаву дигараш ҳаста эълон кардан ки касалӣ ҳаст, аммо мо ба таҳаллука наандозем дигароро ки мисол бирем 10 қопча 1 тонн орд бигирем, 1 тонн дигар пиёзи картошка бигирем, хеле дар кор нест. баъд як чиз дигара фикр кунем ки дӯстон, шумо мерен 10 қопча орд мегирем, як одами дигар ҳаста ки ниёзманд ба 1 қопча орда мераванд, нест. чикор мекунем? баъд яъне фикри худатонро кунем, фикри дигароро ҳам бикунем дӯстон. чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтаистам ки мисол ҳар як инсон бояд карантина худаш эълон кунад. шарт нест мисол интизор шавем ки кай эълон мешавад, кай чӣ кунем. дӯстон, ҳар як шахс фикр кунад, бояд ки ҳамин саломатии мамада дар кор аст. падару модарам ҳаст, зану фарзандам ҳаст. биёед барои ҳамин ҳар кас фикри худша бояд ки бес ман ҳамин карантинда шинам то вақти муайяна. ҳеҷ кара ягон ҷош кам намешавад. бародаро ки дар Москва ҳастанд дӯстон, 2 моҳ мешавад қариб ки дар карантин ва бисёраш худованд ёрдамшон кунад, кӯмакшон кунад. албатта ки шумо ҳам дасти кӯмак дароз кунем, ҳамамон бояд дасти кӯмак дароз кунем ба онҳо. баъзеош рости гап дар ҷойҳое ҳастае ки бовар кунем ҳамон кас намефаҳмад. бо ҳештеги дар хона бимонед. ҳар яки мо бояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки мешинем инро истифода барем, чунки хабардор мешавад дигарон. ва ба нафароне ки мисол мебинам дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар қаҳвахонаҳо дар дигар ҷойҳо гашта истодан, озод шикр кунем, озод аст, ҳамаш хуб аст, лекин шарт нест ки дина ҳамин хабар ки расман эълон шуд, шумо бояд аллакай фикр кунед ки бест ҳамин чиз аст, ман нагардам, худман нишон натам. ин гап ма ба ҳамон нафароне ки дахл дорад ки худчона мисол гуфти ҳозира тема мекунанд, мисол мераванд дар кафеҳо мешинанд, мисол
дигар корҳо мекунам, фикр мекунем и ба рӯзҳои дигар ҳамон ҳамин коре ки мекунед озод ҳастен, ҳаматон бисёр сайре гаштона кам кунед, мисол дастотона тез собун шу кунед. салом дӯстон, имрӯз дар тоҷикистон бемории covid-19 муайян карда шуд ва дар ин ҷо ман ба шумо 5 марҳилаи асосӣ барои мағлуб кардани коронавирус баён мекунам. Шумо танҳо бояд 5 қадами хеле соддаро дар хотир доред. Дастҳо, оринҷ, рӯ, масофа, некоаҳволӣ. ҳамааш аз дасти шумо сар мешавад. лутфан дастҳоятонро бо собун ё бо санитайзери спиртӣ бишӯед. ҳангоми сулфидан ё ғусса бинӣ ва даҳони худро на бо даст балки ба оринҷ пӯшед. худро одат кунед ки ба даст рӯи худ нарасонед, хусусан чашм, бинӣ, даҳон. масофа. Агар ба шумо хонаро тарк кардан лозим ояд, ниқоб пӯшида ва масофаро фаромӯш накунед. масофаи имконпазир бояд на камтар аз 1.5 метр бошад. некоаҳволӣ. мунтаззам ҳолати худро назорат кунед. ҳангоми нишонаҳои ташвишовар дар хона бимонед ва табиби худро муоҷират кунед. аз ҳама асосӣ воҳима накардан. ба ҳолати шоми 2 май дар муассисаҳои табобатии мамлакат 2782 нафар зери назорати табибон қарор дошта, то имрӯз 76 нафар бо ташхиси суръати коронавирус ошкор гардиданд. 2 ҳолати фавти шаҳрвандон аз ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. дар як шабонарӯзи охир 217 нафар пас аз гузарондани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ба хона ҷавоб дода шуданд. тавре мутахассисон иттилоъ медиҳанд, роҳи аз ҳама осони пешгирӣ аз бемориҳои суръатӣ ин риояи ҳатмии гигиенаи шахсӣ мебошад. бахши дигар аз тадбирҳои пешгирикунанда риояи тарзи ҳаёти солим, машғул шудан ба варзиш ва бо ин васила баланд бардоштани иммунитети бадан мебошад. гузориши хабарнигорони мо. риояи қоидаҳои гигиенӣ боис мегардад ки шахс пайваста солим бошад ва аз суръатёбӣ ба ҳар гуна бемориҳои гузаранда танаш ҳифз карда шавад. баланд бардоштани маърифати санитарию эпидемиологияи аҳолӣ низ аз бартариятҳое мебошанд ки дар ин самт метавонанд таъсири мусбат гузоранд. риояи оддитарини қоидаҳои гигиенаи шахсӣ бояд нахуст дар оила, дар мафкури кӯдак ҷой карда шавад. сипас ин масъулият меафтад ба дӯши ҷомеа. табиби ҳар як инсон худи инсон аст. пеш аз оне ки мо бемор нашавем, хоҳем агар бемор нашудан, мо бояд гигиенаи шахсиро аз худи ҳамон хонаи худ оғоз намоем. яъне ки инсон бояд дастони худро бо собун шуста, гигиенаи шахсии худро дар ҷои аввал дониста, яъне ки пеш аз омода намудани ғизо, пеш аз истеъмоли ғизо ва ҳамаи тамоми сабзавоту меваҷотҳоро бояд бо оби тоза шуста, дастонро бо оби тоза, оби равон ва бо собун ва сачоқчаҳои яккарата пӯшконида ва боду ҳавои хонаро тез тоза намуда. барои нигоҳ доштани иммунитети бадан бояд ба истеъмоли ғизо аҳамияти махсус зоҳир намуд, зеро ғизои солимро кафолати саломатӣ меҳисобанд. тарзи ҳаёти солим барои мӯътадил нигоҳ доштани ҳолати осебпазири бадан ва баланд бардоштани иммунитет хеле муфид аст. тарғиби тарзи ҳаёти солим ҷамъ намудан ба варзиш низ метавонад дар ин самт муассир бошад. якум дараҷа ин гигиенаи шахсӣ, дуюм дараҷа ин бақувват будани системаи иммунии организм мебошад. барои системаи иммунии одам бақувват бошад, мо бояд аз меваҷоту сабзавотҳои тару тозаи ватании худ бештар истифода бурда ҳар саҳар машғули обутоби бадан бошанд. тавре дар урфият мегӯянд пешгирӣ беҳтар аз табобат аст. асон барои пешгирии бемориҳои сироятӣ роҳҳои нафас ки бо роҳҳои яъне ҳавои қатрагӣ интиқол меёбад, албатта риояи гигиенаи шахсӣ аслан муҳим аст. тарзи риояи дуруст сурфа кардан, пӯшидани ниқобҳои муҳофизатӣ. аз ин рӯ бояд ҳар як шахс маърифати баланди риояи қоидаҳои гигиениву эпидемиявиро дошта бошад. дӯстони азиз, ҳамватанони меҳрубон, имрӯз ба сари тамоми инсонияти дунё як касале омадааст ки метавонем номашро вабо ҳам гӯем. ва имрӯз ба сари тоҷикистони мо ҳам ин вабо омадааст. ва ман мехостам бигӯям ки мо бояд ки имрӯз ҳар якто мо роҳи пешгирии ин ваборо ба сари худ на омаданаш ба кор барем. кори аввалин дараҷа ин пеш аз ҳама ба кӯча беҳуда набаромадан. баъзе масъалаҳо ҳаст ки имрӯз не пага кардан мумкин ва ҳоказо. ва дуюмаш ҳамин ки хона ба нишаста
oila va alahxusus мо калонсолон ва фарзандо ва хишу ақрабо фаҳмонда додана мо дар кор ки биёйтон хона нишинем ва лекин ҳам ту нашинему худро чил ки мегӯянд пешгирӣ кунем, профилактика кунем ки ин касал ба сари мо набиёяд. ва барои профилактика ман баъзе роҳҳошо мегӯям ки мо инро бояд ки бекасалиам ин ҳолро риоя кунем. пеш аз ҳама озодагӣ, тозагӣ, аз як пиёла ҳама чой нанӯшад. биёедон кӯшиш кунем ки дар хона нишаста ҳамаи ко мо тарбияи фарзандои ҳамин хел кунем ки риоя кунанд тозагия, покизагия ва ин касалро ба сари мардуми Тоҷикистон наоварданд. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.